зодаи истиқлол, дуздори санъат, фарҳанг ва ҳунари воло. Ман пайку пайроҳаи гузаштагонамро пеша кардаву дар роҳи санъату ҳунар қадамҳои устувор мезанам. Якчанд асарҳоеро ҳамроҳи устодону ҳамсолони ҳунармандам эҷод кардаму боз дар такобҳои кашфи нав ҳастам. имрӯз масъулияти наву ҷаҳон эҳсоси бузург маро фаро гирифтааст. Зеро ватанам, модари мушфиқу ғамхорам, тоҷикистони азизам аз рӯзи чашм ба олами равшан кушоданам маро бо ҳазорон меҳру муҳаббат гарму нарм ба оғӯш гирифт. оромиву осудагиам дод, ба камоли маърифат расонд. ҳуқуқу озодиҳои кӯдакиву шаҳрвандиамро ҳифзу ҳимоя кард ва насли хушбахти истиқлол буданамро таъмин намуд. ҳамакнун мувофиқ ба конститутсия ва қонунҳои амалкунанда роҳи бузурги мустақилият бароям кушода мешавад. воқеан маълум аст ки ҳуқуқ танҳо он замоне амалӣ карда мешавад ки агар он дар санади расмии меъёри ҳуқуқӣ инъикос ва таъмини он ба зиммаи давлат вогузор гардида бошад. шиносномаи шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсияти шаҳрванд ва собиткунандаи шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон ва берун аз ҳудуд мебошад. ҳамакнун барои ман ва ҳамсолонам роҳи мустақилият ва имкониятҳои навин ҳамвора мегардад. мо постдорандагони истиқлолияти миллию давлатӣ, ояндаи шугуфони кишвар, ободии мамлакат, ҳифзи нангу номус ҳамеша аз таваҷҷӯҳи раҳбарияти олии кишвар дур набуда, аз дастгириҳову имкониятҳои навбанав бархурдорем. мо насли хушбахту соҳибдавлатем. агар модари асли моро ба дунё оварда бошад, ватан ба сарамон дасти навозишкорона гузошта барои идомаи зиндагии рангин оғӯш кушодааст. шиносномаи миллии ман кафовати ояндаи дурахшони ман аст. шиносномаи ман ҳамарзиши истиқлол аст. аз шаҳрванди Тоҷикистон буданам ифтихор дорам. роҳи мустақилият аз шиносномаи аввалин оғоз мешавад. ман шаҳрванди комилҳуқуқи Тоҷикистонам. ман ҳамакнун фарзанди ин диёри биҳиштӣ бо дарки баланду масъулияти зиёд дар назди давлату миллати хеш ӯҳдадорам ки баҳри ояндаи дурахшони Тоҷикистони маҳбубамон тамоми меъёрҳои конститутсия, яъне ин санади волои ҳуқуқиро риоя ва ҳифз намоям. бо ҳисси баланди шаҳрвандию ватандӯстӣ минбаъд низ бо рисолати бузурги созандагӣ баҳри баланд бардоштани худшиносӣ, ҳисси ифтихори миллӣ ва ҳуввияти ватандорӣ эҷод хоҳам кард ва бо кушодани роҳи бузурги мустақилият фарҳангу мусиқии тоҷикиро ба саҳнаҳои бузург хоҳам бурд. ман солизода Ёсина Олимҷон аз шаҳрвандии ҷумҳурии Тоҷикистон буданам ифтихор мекунам. барои супоридани шиносномаҳо ба гурӯҳи аввал ман даъват мекунам аз муҳтарам Абдулло Раҳмонзода, раиси кумита. марҳамат. фикр мекунам ки имрӯз барои шумо воқеан рӯзи эҳтиром аст, фазои муқаддам ва бевосита аз дасти раиси кумита ин ҳуҷҷати воқеан муҳим ва тақдирсозро мегиред. муборак бошад. марҳамат.